Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Саломи худро ба кулли мардуми мусалмон ва кулли мардуме ки моро тамошо дора мерасонем. Боварем имрӯз як бародар омадага, иншоаллоҳ ё хубтараш мерем ахираш мепурсем, кия имрӯз мо мушктак мекунем. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Саломи худро ба кулли мардуми мусалмон мерасонем. Боварӣ дорам ки шумо бародар худат мошинаи граница кофтесе, номерош кофтесе. Марҳамат, шабакаи акаи Нурмуҳаммад. Метавонӣ занг бизанед бо дили пур. Бародар худат ҳуҷҷат надорӣ, ҳуҷҷатҳо тамом шуда. Акаи Нурмуҳаммада муроҷиат ки иншоаллоҳ айхонат мерам меёрад. Касе ки документ надора, мерем айдари хонашо мегирем. Амонум айгашта омаданда доктор 1200 километр шофиро бефара мешава. Пробкай ҳамин ближайший метро да мефурорем. Ая тараф рафтан 1200 километр ай. Бале, бале. Мо 1000 километр мебарем, 200 километр дига мошин мебара. Ӯ мошинам ки одамои дилпур ай, қатъи мо ҳамкорӣ ҳақиқат ҳамура гап мезана. Иншааллоҳ усуншам то 200 километр ӯ рафта омаданда ин шофир дам мегира барои бехатарӣ ҳамаи клиентҳо. Усунам ҳамун 200 километр мерафтаги мошинҳоро пулшо мо метем. Ассалому алайкум. Акаи Нурмуҳаммад омадагия. Ира ҳамат мешиносем. Бисёр таърифш мекунам, бисёр таърифш мекунам. Куи қай малото шапуш кинем, ку чӣ мешида боша. Хеле акаш? Мегум ба фикрам айстам границаравитам миён пиёндам мавҷе дарман шидага, не? Ака мақсад ки мешидем хеста наметавонем, мехезем шишта наметавонем, ам хеле дард пайдо кардага. Вақте ки раҳ да мебурем, чӣ хела миён пиён дард мекуна? Азоб мекашена? Хов мекунем, баъд бо ёнбош мекунем куҷа ягон ҷои кафе пафе да хеле азоб мекашем. Хай бародаро дуогӯ бошед, мо чӣ кор мекунем? Мо ҳаракат мекунем, хали бародароро тавбат мекунем ки мардумро хизмат кунанд. Мардума соқ саломат, масалан границаша ё ки масалан тоқат мена ку ва ас мена дод мезана, мерем акаш. Биё ҷон. Бисмилла. Як кувал хати бизанам ира. Калара ҷаму, калара ҷаму. Бисмилла, ман як шифо. Башкам анам хел, субҳоналлоҳ. Якай таърифи ма охи, акай таърифи ма. Пош калта дисен акай таърифи мара. Дустора қафо менем акаҷон. Дар мена ҷон. Оҳо. Ай дард а юшон. Машааллоҳ, машааллоҳ. То бардохта. Бардочка. Чикама бардо? Дастура пешини дабрасоне? Пешини. Акай Муҳаммад, пешини тамом, дастура қафо кун. Дастура қафо кун. Бисмиллаҳ. Ира ки аз хати ваъда мекунам. Нахан, нахан. Бисмиллаҳ. Бисмиллаҳир раҳмонир раҳим. Ана ки ҷура. Ай баширум зоқча. Бисмиллаҳ, Аллоҳу акбар. Акай Нурмуҳаммад? Баба. Бисмиллаҳ бугӯ. Аллоҳу акбар. Аллоҳу акбар. Аллоҳу акбар. Аллоҳу акбар. Чока, чока. Пардеса зоқчо. Сағза. Сағза? То ба куҷо тара? Даст? Ҳама. Ҳама ҷо. Ҳама тара. Барои чи? Пули канало маҳкама. Ё ё шофёро ку 99% оби газдор мехӯранд. О хоб барохтам, хали мехӯрам, мезанам, мезанам, ҳама маҳкам шудага. Ман чандин бор мегӯм кам бихӯренам уро. Ки залалтон мекунад. Иншаллоҳ. Оҳ, доктор сағза. Сағза? Сағза. Токза? Акай таърифим даи ба асл омад ку. Бо гуфтум баъди хелаки як хел мегӯянд ки шумо дастумра ба малаток мезанед. Не акаш, хато мекунед. Нигаҳ када, стумра мобайн дида мемеяд. Стумра намерасад дастумра. Дастумра назади сама. Ду параки мушаки ҳастанд. Стумраро меҷиқам, мо ҳамонро мезанем ки стумра дар озод шавад, аз стумра дур шавад. Вақте ки стумраро ҷиқед, уҷа нервозам метаҳанд. Иншоаллоҳ фоида маълум шуд. Сабук шудест ачи? Ток мезад, сабук. Ток мезад, арақ кейсе. Сабр кардам. Пешинам, пешинам. Доктор, ман 48 солам, 125 килою. 125 кило, машааллоҳ, машааллоҳ. Аллоҳу акбар, пешинам. Пешинам. Аллоҳ. Бисмиллаҳ. Короче, кам-кам малато қати мо парора мезанем, ба даст стумро поправить мекунем. Бисмиллаҳ. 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 Аллоҳу акбар. Поча ушид? Мулоим шидеса иншоаллоҳ. Хе базону бес дадам. Базону мостик бес мостик. Ё бисмиллаҳ. Ини ҷақати. Пас ки балай бади. Анам хе. Нурмаҳмад. Акай Нурмаҳмад. Оҳ. Абия намедонӣ? Аллоҳу акбар. Бисмиллаҳ. Бисмиллаҳ. Аллоҳ. Рафтеса кор? Бисмиллаҳ. Капшина. Бисмиллаҳ. Бишин. Бишин, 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 бишин. Хушрӯ бишин. Ором мона бишин. Сабук шудеса? Э, акай Нурмаҳмад ру саб сирқак шуди. Хун даруд ра. Ку? Ой, машааллоҳ. Бес бес аллоҳ хир. Гардан истоте, бойса. Башкам зан кун. Ана хер. Ана хер. Ҳозир ака самайду чап мекунам. Самайду чап. Сара қафо кун. Ушам қафо кун. Сафо кун. Озод. Тоҷикистон ба пеш сарт. Ором, ором, сарт. Сарт, нафас сабр. Ай маша. Бойса. Сарт. Аллоҳу акбар. Бибин. Мирам агарам болош бурам. Медуни чанд кило буд? 125 кило. О, сарте. Сарте. Аллоҳу акбар. Сарте. Бисмиллаҳ, сарте. Ку бараки бес, ҳол гул. Ботаса. Сарте. Ша. Бараки бес, сенема. Ёнба, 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 ёнба. Анамхе. Тагша рост кун, поча. Пора таги рост мекуне. Анамхе. Бе сар тихта. Сахна ҳужна. Ҳужна ки? Баъзе механдам. Субҳаналлоҳ, бо рангам пака шудам ба болош. Аллоҳ. Сарте. Сарте. Вақти кора карда ба бисмиллоҳ бигӯ иншоаллоҳ. Қуввата Аллоҳ метаҳад. Бойсон. Бойс то бихоҳ. Бисмиллаҳ, сарде. Сард. Ятай сардама. Сард бисором, ором. Ай машааллоҳ. Бапуш бес, бапуш. Бапуш, бапуш. Самолёт, самолёт. Акай Нурмаҳмад, самолёт, бапуш. Аллоҳ. Ё. Бисмиллаҳ. Сарамон ором, ягон чи накун, махад ёрдам накун, ма худам то метавонам сар. Гардан тевра. Шумо дапуш. Гардан ҳушава ки айста ба кавои нигаҳ кунӣ да шок шуда гардан. Сарте кор парондеси гардан, сарте озон. Хуш накун, дар замин парта хӯран. Сарте. Сарте, сарте озон. Аллоҳу акбар. Пасадка кардӣ дар Қазоқистон. Бисмиллаҳ. Почарамо. Почарамо. Мо хора, хора сарамо. Наҷму почара. Наҷму. Анам хе? Сарте. Сарте. Бисмиллаҳ. Сар. Сарте. Аллоҳу акбар. Бисмиллаҳ. Тарт почата мунафе. Сарт. Сар буда. O sar بخجو. بسم الله الرحمن الرحیم. Ya دستمون. هرچند. هرچند. اکن محمد. الحمدلله. پدرکش. پدرکش زدیم. دستورا بیا. دیگه هم خشیتاله شده که سبک شده چی انشاءالله. سر کو بخیر کو بسم الله بگو. بسم الله الرحمن الرحیم. کو سورا بگو که کروک بداو کو بداو کو. های این دیگه چه سبک شده آدم تر وزمی دیگه دایدان شه. ای نره استتا ایخ بچه 18 ساله بودی. ایس بیتون اونجا بشیم خیز سنی من نگه کن. اینجا بشیم خیز بشیم بشیم. ها رفتیم یک ماشاءالله. ها دو خمشه خیم خی خمشه خمشه خمشه. ای ماشاءالله ای ماشاءالله. میرسن زمین در دسته. ای مالولا پره خبر دکن. شا سبوکی چی خیلی اکش؟ الحمدلله نتیجه خیلی خوب شد. خیلی سامانه چی خیلی گذشت؟ قزاقستان پاسات کردی؟ الحمدلله خدا شکر. خرابا از کدی آواز خوشرو برو من درون. خیلی برادرها شفا جانب الله های امروز نواری مو اکای نور محمد بود. بسیار تعریفش میکنم در هر یک نوارو که اکای نور محمد زنگ بزنه. بهتر انسان های انشالله ماشینش در خدمتن در خدمت خلقن. حرکت کنید زنگشون بزنید انشالله. اینا نوروش میبره بود نمرش هسته زنگ بزنین. اینو ما انشالله اکرا سلام بگین. خدا خواه با یگم گفت اگر که انشالله یگم سکیتکه هسته سلام مرا برسونید. که زنگ بزنین اینو ما وقت سلام مرا برسونینش اکرا زنگ بزنید. برای که یکرم مقصد در خدمت قند شب بزنم. ای خالی موژیک مرده گوری مالادес آفرین. اونجا آدمی با تعریف هم هسته کارش هم خوبه تنجم با معامله همیشه خوبه. انا باز چه گفتنم؟ خیلی دستگیر فراموش نمیکنیم. در آخر گفتنم که ماه شریف رمضان به همتون مبارک شوه. خداوند قوتون تیا صبر و جمیلتون تیا. خداوند آسان گردانه ماه شریف رمضان به هر یک تا شما را. باقی در خانه خدا تا نوار آینده. اکبر محمد زنده باشید.